бинандагони азиз, дар ҳошияи озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат ин лаҳза суҳбате хоҳем дошт бо яке аз аъзоёни ҳакамони озмунӣ дар боло зикр гардида. Ғафоров Саттор, номзад илмҳои физика ва математика, доцент дар кафедраи физикаи умумӣ ва назариявии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ. Сараввал мехостаем ки атрофи баргузории озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат каме сухан мерондед. Зарурати таърихӣ ба амал омада буд, чунки дар давоми 30 соли истиқлолияти давлатии Тоҷикистон фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ дар сояи фанҳои гуманитарӣ ва ҷомеашиносӣ монда буданд ва бо ташаббусу ибтикории президенти муҳтарам, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат таъсис дода шуд. Аз рӯзҳои аввал чизе ки ба мо маълум аст, ба озмун диққати одамон кам дода мешуд. Иштирокчиёни ин озмун кам буданд ва сол ба сол мо мушоҳида мекунем ки дар ҳақиқат завқи хонандагон, донишҷӯён ва дигар қишри табақаи аҳолӣ бениҳоят зиёд шудааст. Азбаски ман дар озмуни илм фуруғи маърифат 3 сол мешавад аъзои ҳакамон ҳастам дар шаҳру вилояту ва имсол аввалин бор дар ҷумҳуриявӣ ва ҳайси ҳакамон иштирок дорам. Аз мушоҳидаҳо гуфта метавонам ки сол ба сол нисбатан шумораи иштирокчиёни озмун зиёд шуда истодааст. Дар муқоиса масалан имсол 579 нафар иштирокчӣ аст ки ин бениҳоят хурсандиовар аст. Дар ҳақиқат агар нисбат ба шумораи аҳолӣ бигирем, ин бениҳоят кам аст, лекин мо кӯшиш карда истодаем ки сол аз сол, рӯз аз рӯз дониши табиатшиносӣ дақиқ ва риёзии аҳли ҷомеа зиёдтар шавад. оё баргузории ин озмун тавонист ки диққати наврасону ҷавононро оид ба омӯзиши илмҳои дақиқ ва риёзӣ ҷалб намояд? Дар ҳақиқат барномае ки барои ин озмун ташкил карда шудааст дастраси ҳамагон аст. ҳама метавонад аз он истифода барад ва дар ин озмун иштирок кунад. Мо мушоҳида мекунем ки шумораи хонандагон, шумораи донишҷӯён, ҳатто шумораи муаллимоне ки дар соҳаҳои гуногун кор мекунанд, барои дар номинатсияҳои гуногуни ин озмун иштирок кардан кӯшишу ҳаракат доранд ва маълум аст ки шумораи имсола нисбат ба шумораи солҳои гузашта зиёдтар аст ва ин аллакай худаш нишон медиҳад ки он мақсаду мароме ки президенти муҳтарам ҷаноби олӣ пешниҳод карда буданд, дар амал татбиқи худро ёфта истодаанд. Қабули қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи 20-солагии омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ ин саривақтӣ ҳаст. Ман фикр мекунам ки дар амал албатта татбиқ мешавад. имсол имтиёзҳо барои ғолибони озмун чӣ гуна аст? шахсоне ки дар озмун ҷойҳои аввалро соҳиб мешаванд, онҳо дорои мукофотҳои пулӣ мешаванд. аз тарафи дигар онҳо ҳуқуқ пайдо мекунанд ки дар мактабҳои олӣ бе ягон имтиҳон ба таври суҳбат дохил шаванд. ғайр аз ҷойҳои муқарраршуда боз ҷойҳои ифтихорӣ маълум шудааст ки ин ҳам барои манфиати кор мебошад ва ман фикр мекунам ки ҳама ин боиси он аст ки илмҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ бояд ба дараҷаи баланд бардошта шавад ва нақши онҳо дар саноатикунонии босурати мамлакат бениҳоят зиёд бошад. мегуфтед ки анамин солҳое ки аз ҷониби аъзои ҳакамон пешниҳод мекарданд, ҳам барои талабагони мактаб ва ҳам барои донишҷӯёни мактабҳои олӣ якхела ҳастанд ва ё онҳо фарқкунанда мебошанд?
дуруст аст, дар солҳои аввал мушоҳидаи ман нишон дод, ки дар ҳақиқат хонандагони мактабҳои миёнаи таълимоти умумӣ ва литсею мактабҳои типи нав онҳо дар якҷоягӣ озмун мегзаронданд, яъне барнома як хел буд. баъди таҷриба нишон дод, ки бачаҳое ки дар мактабҳои президентӣ таҳсил мекунанд, дар литсейҳо, гимназияҳо мехонанд, бениҳоят дониши хуб доранд нисбат ба мактабҳои миёна. ана имсол бартарӣ ана ҳамин озмун аз он иборат аст, ки хонандагони мактабҳои миёнаи маълумоти умумӣ алоҳида, мактабҳои типи нав алоҳида ва донишҷӯёну магистрантону аспирантон дигар алоҳида гузаронда мешавад. ин вобаста ба ҳамин сину сол, вобаста ба савияи дониш мо метавонем ки аз ҳар як номинатсия муайян кунем, ки кӣ ғолиб аст, ки ҷои дуюм мегирад, ки ҷои сеюм мегирад. чун устод шумо қайд кардед, ки аллакай таи 3 сол мешавад, ки дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ҳамчун аъзои ҳакамон иштирок меварзед. Аз ҷониби шумо ягон пешниҳод ба ин озмун ворид карда шуд? дар ҳақиқат дар солҳое ки ман то озмуни вилоятӣ ҳамчун аъзои ҳакамон иштирок доштам, аз ҷумла ҳамин пешниҳоде, ки бояд мактабҳои хонандагони мактаби миёна аз мактабҳои типи нав ҷудо карда шаванд, ин фикрҳои аввалини мо буд, ки дар ҳамон ҷанбасти озмунҳо пешниҳод мекардем. ва инчунин донишҷӯёни мактабҳои олии алоҳида ва магистрантону докторони PhD ино бояд алоҳида мегузаштанд, чунки онҳо аллакай мутахассисони соҳа ҳисоб мешаванд ва аз онҳо пурсиш албатта зиёдтар мешавад. соли гузашта ҳангоме ки иштирокчиён то даври ҷумҳуриявӣ меомаданду сазовори ҷойҳои намоён намегаштанд, яъне онҳо ғолиб ҳисобида намешуданд, вале аз ҷиҳати фаъолнокии онҳо барои онҳо ягон имтиёзҳо пешниҳод мегардид? хай инҷа озмун аст, ҳамон ҷое ки муайян шудааст, ҳамон касон соҳиби ҷой мегарданд. лекин ин маъноеро онро надорад, ки он иштирокчиёне ки омаданд, онҳо дониши пасттар доранд, онҳо ҳам қобилияти хуби дониш аз худкунӣ доранд. фақат ҷои якум, дуюм, сеюм соли аввал буд. ана ҳамин ҷойҳо ҳозир бениҳоят зиёд шудааст. бинед якта ҷои якум, дута ҷои дуюм, сета ҷои сеюм, аллакай 6 ҷой ҷудо шудааст, ки албатта боз хонандагон завқшона зиёд мекунад, барои гирифтани ҷои аввал кӯшиш мекунанд. ва ман фикр мекунам, ки дар озмуни ҷумҳуриявӣ аз вилоятҳо ҳамон талабаҳо ё хонандагон ё донишҷӯёне омадаанд, ки онҳо беҳтаринҳои вилоят ҳисоб мешаванд. ва дар ин ҷо мо албатта боз шаффофиятро нигаҳ медорем, кӯшиш мекунем, ки ҳақ ба ҳақдор расад. ҷои аввал ба ҳамон шахсе, ки лоиқ аст, дода мешавад. масалан хонандагон ва ё донишҷӯёне ки соли гузашта ғолибиятро ба даст наоварда буданд ва имсол низ онҳо иштирок карда бошанд, чунин иштирокчиёнро мушоҳида кардед? ин хел хонандаҳои хело иштирокчиҳо ҳастанд. ин ба фоидаи кор аст, ба манфиати кор аст. вай дар озмунҳо иштирок карда, фарз кардем ҷои аввал намегирад, ҷои дуюм, сеюм намегирад, лекин вай фаъолона иштирок кардааст. ин аллакай худаш қаҳрамонист ва ӯ рафта камбудии худро фаҳмид, рафта ислоҳ мекунад, соли дуюм бо ҳуқуқ дорад, ки боз иштирок кунад, то вақте ки ба мақсади ниҳояш расад. яъне ин аз мубориз будани онҳо шаҳодат медиҳад. баргузории озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат имрӯз ба насли ҷавону наврас чӣ дод? ҳамин ташвиқоту тарғиботе ки ба воситаи радио, телевизион расонда мешавад ва он шаффофияте ки аз тарафи телевизион нишон дода мешавад, инак хонандагон тамошо мекунанд, ҳис мекунанд, баҳо медиҳанд ва завқи ҳамонҳо боз бедор мешавад. аз ҳамин ҷиҳат ман бовар дорам, ки ҷавонони мо дар озмунҳои оянда боз фаъолтар мегарданд ва зиёдтар иштирок мекунанд. хуб, ташаккури зиёд устод барои як суҳбати хело ҳам самимӣ. бинандагони азиз,
صحبت داشتیم با غفارов ستار که امسال اعضای حکمان در آزمون جمهوری علم فروغ معرفت هستند.